мағозаҳои фурӯшӣ дар назди бозори меҳргон. Дӯстони азиз, аниқтараш гӯем помешенияҳои фурӯшӣ мебошад. Дӯстони азиз, дута помешения. Якум помешения, дӯстони гиромӣ, 142 метри квадратӣ мебошад. ҳам аз тарафи двор дар дорад, ҳам аз тарафи берун дар дорад, ҳам аз тарафи подъездам низ дар дорад. Дӯстони азиз, масоати калон мебошад 142 метри квадратӣ. Метавонед ин мағозаро харидорӣ карда ба ҳазур ба дилхоҳ намуд тиҷорат табдил диҳед. Дӯстони азиз, метавонед мисол мағозаи хӯрокворӣ кунед, чунки дар ин ҷо бениҳоят зиёд домҳо мебошану мағозаи хӯрокворӣ қариб ки нест дар ҳамин наздикии домо. Барои ҳамин ба ҳазур метавонед ягон мағозаи хӯрокворӣ кунед. Ё ин ки аз сабабе ки дар ин минтақа сохмони биноҳо зиёд рафта истодаанд, метавонед ба мағозаи масъулаи сохмонӣ ҳам табдил диҳед. Дӯстони азиз, хулас дилхоҳ намуд тиҷоратро карда метавонед дар ин мағоза. Ё ин ки метавонед ин мағозаро харидорӣ карда ба иҷора според ва ҳар моҳ даромади хубро ба даст гиред. Дӯстони азиз, акнун мегузарем ба дуюм мағоза. Дуюм мағоза дараш дар назди ҳамин мағоза аст. Дӯстони азиз, лекин масоаташ майдатар мебошад. дуюм мағоза, мағозаи фурӯшӣ, масоаташ 80 метри квадратӣ мебошад. Дӯстони азиз, ин мағоза метавонед харидорӣ карда ба дилхоҳ намуд тиҷорат табдил диҳед. Метавонед маркази омӯзишӣ кунед, маркази тиб кунед, мағозаи хӯрокворӣ, мағозаи фурӯши масъулаи сохмонӣ, сартарошхона ё ин ки дигар намуд дилхоҳ тиҷорат. минтақаи бениҳоят серодам мебошад. Дӯстони азиз, барои ҳамин бо мизоҷонатон мушкилӣ намешавад. Нархи 1 метри квадратӣ $1500 мебошад. Дӯстони азиз, ҳамаи нархҳо дар рӯи экран ҳаст. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби ҳар ду мағоза дар рӯи экран аст. WhatsApp доранд. Марҳамат. То боздид, барори кор. Худо нигаҳбон.